бисёре аз мардум мегӯянд, ки ҳамаи он чизҳое ки гӯё ба мисли аҷина ё ин ки ҷин дар назари мо метобад, ҳамаи ин дурӯғ аст, то он даме ки онҳо худашон бо инҳо рӯбарӯ нашаванд. ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатовари дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. ду блогери ҷавони ҷанубӣ аз канали Силен Силван мехостанд, ки 24 соат, яъне ин ки як шабона рӯз дар як ҷои кӯҳнаи партофташуда челленҷ ба навор гиранд. аммо бисёре аз мардум мегуфтанд, ки гӯё дар ин ҷои вайрона ҷинҳо ва рӯҳҳо шабона мегаштанд ва ин ҷавонҳо ба ин бовар намекунанду дар ҳамин ҷои кӯҳна мегарданд ва дар нисфи шабӣ мехоҳанд дар як ҷо шабашонро рӯз кунанд ва дар як ҷо оромонакак хобида буданд. вазъияташон ҳам хелоҳам хуб буд. аммо якчанд лаҳза пас гӯё аз пушти қабристон касе ба ӯ менигарист. хубаш дӯстон, биёед худатон тамошо кунед. अबे पेड़ से आ रही आवाज ऊपर मारो मत कर आई डोंट онҳо якчанд лаҳза ба ин тараф ва ба он тарафи худ нигоҳ кардан гирифтанд. аммо дӯстон, мо худамон ба ин камера бодиққат агар нигаҳ кунем, дар даруни қабристон чизе ба мисли рӯҳи одам роҳ мерафт. ва баъд аз ин онҳо боз ба ҷои худ хобиданд ва пагоҳи рӯзӣ хостанд, ки ба хонаашон баргарданд. лек бинед дӯстон, ки дар ин вақт ҳам дар камераи онҳо чизе ба мисли одам меравад, ҳамон гунае ки шаб дар камера тофта буд. ин видео бошад дӯстон, чӣ хеле ки мо дида истодаем, дар як хона барои бехатарии хона гузошта шудааст. аммо дар камера чӣ хеле ки мо дида истодаем, чизе ба мисли рӯҳ метобад. ман ин видеоро дар ҳоле ки худам монданӣ набудам, лек авторе ки дар таги ҳамин комментарияшон нависондааст хелоҳам аҷиб аст. соҳиби ҳамин хона мегӯяд, ки якчанд сол пеш зани ман вафот карда буд ва ман аз бену садои ӯро мешунавидам ва рӯҳашро медидам, ки ӯ маро ба сӯи худаш мехонд. аммо ман хаёл мекардам, ки ҳамаи ин танҳо дар сари ман аст. аммо вақте ки ман камераро дар хона установка кардам, ӯ ҳатто дар камераам тофт. ва чӣ хеле ки дӯстон мо дида истодаем, ин рӯҳ оҳиста оҳиста якчанд қадам мезанаду ва баъд ҳамон хел нопадид мешавад. дар ин ҳоли бошад дӯстон, чӣ хеле ки мо дида истодаем, якчанд кӯдак бо камераи фронтални телефони худашонро ба навор гирифта истоданд. аммо якчанд лаҳза баъд дар бари онҳо як чизи хелоҳам аҷиб ва даҳшатнок метобад, ки чашмонаш ранги зард мебуд. ҳамаи он одамҳое ки ин роликро тамошо мекунанд мегӯянд, ки ин дар ҳақиқат ҷине аст, ки аз дигар дунё гӯё омада бошад. ин роликро бошад дӯстон, бо диққат тамошо кунед. чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида истодаем, як зан дар рӯзи зодрӯзи духтарчааш як лухтакеро ҳамгӯем кашол карда онро зада истодаанд ва якчанд лаҳза пас оператор дар тирезаи болои хона чизеро мебинад, ки ба мисли духтарак аст ва камераашро наздик мекунад ва мебинад, ки рӯҳе ба мисли духтарча дар ҳамон ҷо истодааст ва ба инҳо нигоҳ мекунад. аммо якчанд лаҳза пас ин нопадид мешавад. ба гуфти оператори ин видео, гӯё ки ин хонаро нав онҳо харида бошанд ва дар ин хона бояд ягон кас ба ғайр аз онҳо намешуд. ба гуфти шумо дӯстон, ин ягон духтараки дузд аст ё ин ки ҷин? фикрҳои шумо оидин дар комментария. таърихи ин видео бошад дӯстон, хелоҳам аҷиб ва тарснок аст. оператори ин ролик мегӯяд, ки ман ҳар шаб қариб дар хонаи худам
чизеро ба мисли рӯҳи одам медидам ки танҳо дар ҷои торикӣ мегашт. лек дӯстон, дар ҳақиқат бинед ки дар ин роли ин ҷавон мехоҳад ки дар ҳақиқат фаҳмад ки дар хона ё чизе ҳаст ё ин ки не, ва камерашро гирён мемонад. Чӣ хеле ки дида истодаем, вақте ки свети он хона рӯшан аст, дар он ҷо ҳеҷ чиз нест, аммо вақте ки он светро хомӯш мекунанд, бинед дӯстон ки дар назди дар чизе ба мисли одам истодааст. ва баъдан ин ҷавон ҳар вақте ки светро хомӯш мекунад ва боз гирён мекунад, ин чиз ба ин наздик шудан мегирад ва ин аз тарси хелу ҳам зиёд дарҳол светро гирён мемонад. ин ҷавон дар тиктокери худаш мегӯяд ки ман мехоҳам ба ягон квартираи дигар кӯчида равам, барои он ки ман дар ин ҷо дигар истода наметавонам.